расман муҳориба дар вазни нимёна байни Рафаэл дос Сантос бо рекорди 31-14 ва Брайан Барбарена бо рекорди 18-8 рӯзи 4 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. тобоби ҷангвари вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи мехоҳад ки Чарлз Оливейра Ислам Махачевро шикаст диҳад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. савол дар он аст ки оё Оливейра иҷозат медиҳад ки ӯро бо тариқи усул шикаст диҳанд. агар ки не, пас эҳтимол аст ки ӯ тамоми 5 раунд дар замин ба пушт истода муҳориба мегузаронад ва дар натиҷа бо қарори доваро дар Ислам Махачев бой медиҳад. бисёриҳо чунин фикр доранд, чунки ин ягона варианте ҳаст ки дар чунин ҳолат рух дода метавонад. аммо агар ки мо муҳорибаи чанд муддат пеш шудаи Камару Усманро ба ёд биёрем, пас мефаҳмем ки ин аз ҳама беҳтарин варзиш дар ҷаҳон аст, ки дар он ҳама корро шуданаш мумкин аст. ман бесаброна ин муҳорибаро интизорум. умедворам ки Оливейра дар стойка истода Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. хеле хуб мешавад агар ки чунин шавад. барои ҳамин муҳорибаро интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, ин хоҳиши Ҷастин Гейҷи на ба ҳама маъқул аст. масалан Майкл Чендлер баръакс мехоҳад ки Ислам Махачев ғолиб шавад, то ин ки ӯ зидди Махачев муҳориба гузаронад. ман бо кадоме аз онҳо ҷангидан мехостум? фикр мекунам ки 50-50. агар ки рақиб Чарлз Оливейра шавад, пас ман зид нестам ки бо ӯ реванш гузаронам. фикр мекунам ки дар якум муҳориба бо ӯ ман барои ғолиб шудан хеле наздик будам. дар ҳамон муҳориба мо ҳардуямон ҳам дар пастӣ ва ҳам дар баландиҳо будем. аммо ман мехоҳам ки Ислам Махачев Чарлз Оливейраро шикаст диҳад. ман мехоҳам ҳамон шахсе шавам ки хайпи дар гирду атроф будаи Ислам Махачевро манъ кунад. аммо дар аввал Махачев бояд ки Оливейраро шикаст диҳад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки чанд муддат пеш Майкл Чендлер прогнози худро дар муҳорибаи Ислам ва Оливейра дода буд ва гуфта буд ки Чарлз Оливейраро ғолиб мебинад. аммо чӣ хеле ки мебинем дӯстон, нигоҳ нокарда ки ӯ ба ғалабаи Оливейра боварӣ дорад, аммо Исламро ғолиб дидан мехоҳад. худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба киро ғолиб дидан мехостен? ситораи вазни 61 килограмми UFC Шон Омели боварӣ дорад ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Пётр Ян метавонад ки ба монанди Конор Макгрегор ситораи калони UFC шавад ва ҷои Макгрегорро ишғол кунад. дар ҳолати оддӣ одамо мегуфтанд ки ман шикаст мехӯрам, аммо рости гап, ҳозир ман боварӣ дорам ки бисёри рақибони манро мухлисӣ мекунанд. ба одамон суперстар, яъне ситораи калон дар кор аст. ҳозир дар UFC дар ҳақиқатан нест ягон шахсе ки дар сатҳи Макгрегор бошад. ман ҷои ӯро гирифта метавонам, агар ки ба муҳориба баромада Пётр Янро шикаст диҳам. ман чунин шахс шудан мехоҳам. ман Конор Макгрегор шудан мехоҳам ва фикр мекунам ки мухлисони UFC низ ин чизро мехоҳанд. мухлисон мехоҳанд шахсеро бинанд ки ба онҳо ҳиссиётҳои беҳтарин медиҳад. барои ҳамин бисёри одамо фикр мекунанд ки ман шикаст мехӯрам, аммо дар ҳақиқат онҳо ба ғалабаи ман умед доранд, гуфтааст Омели. ва дӯстон, дар ҳақиқат агар ки Шон Омели чемпиони пешинаи UFC Пётр Янро шикаст дода тавонад, пас ӯ ҳам ситораи хеле калон мешавад ва ҳам ба камарбанди UFC хеле наздик мешавад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Шон Омели ва Пётр Ян аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва сеюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ба фикри шумо дӯстон, Шон Омели Пётр Янро манъ карда метавонад ё ин ки Пётр хайпи ӯро манъ мекунад? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.